Ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз. Дар навори имрӯза барои шумо муравӣ ва скутер ва великои навор мегирем ва инҷанда якта дига скутер будааст, ҳамина фурӯшӣ. Лайкҳои зер кунтон, подписаться кунтон каналба. Чанд пули? 2020 год выпуска. 2020 год выпускаш будааст. Нархаш чанд пул? Нархаш 7000. Нархаш 7000 сомон. Савдо мешавад, мотораш инжектор. Аҳа. Қафои баллонаш на, пешаш гаштагӣ камакак. Савдо мешавад. Бо савдоям мешавад. 7000 сомон. Харидор телефон кунед. Чанд номеро телефон? 92 890 98 25. Маъқул бошад, занг задан мегиртон, мана харидоро конкрет бошад, бо наздик рафта беҳтарам мешавад. Як донами бо ҳами? Ҳа, бо дарко бошад, бо ёфта метем кутосен. Мала чака? Давай, bo'pti. Mana инҷанда бо манами самосвални ва савдо шудааст. Мурави нав выпускаш савдо шудааст. Колонка, палонка ҳама чизо шудааст. Mana bu yerda Bluetooth ham будааст. Qancha qilasizlar aka? 14,5. 4,5 сомон нарх дорам. Kamgina agar bo'ldi-ku 15 qilyapman. Menga xayr chizolsam birodarlar aka. 16 ham nameshak to'sin. 16 ming somonga ham bo'lmaydi. Mana dalilako skuteroi naqd mana barои шумо пешниҳод мекунем. Инжекторmi deyman? Yo'q, bu prostoy bu. Ha, mana motori prostoy ki yo'qdim. Narxi чанд pul? 6,5 ming. 6,5 сомон muomala shay mana. Inasham 6,5. Shinasham 6,5 сомон muomala qilasiz mana. Bu 5,5 ta. Inash 5,5. Hamash ina prostoy turbina. Inasham. 9000. Yo, ina 8000 сомон гуфтам уже. Ne guftani oni? Ne, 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 mana 8000 guft. Ma ina Qadam ko'zi? Кадом? Ҳамина телефоном дигани? Я, чанд номер телефони? 99 Аҳа. 799 0100. Ҳаволи кадам ko'zi? Инжектор 2019. Ha, shu. Hay 8000 guftdi-ku. Galir aka nomer чанд? Mana shunaqa gaplar. 92 605 13 30. Xaridori konkretni bo'lsin, zanг aytaman mana. WhatsApp doradi. WhatsApp doradi. 6,5 сомон bilan muomala ana. Mana u необычный kimdan? Ya bizdan. Qancha? 6000. 6000 сомон bilan sana. Qanaqa motor buniki? Bu injektor. Inash injektor bilan. 5 diga xayr sana. Tamommi shekkacham sizniki? Ha, mana. Bugun, давай. Dalir aka zanг aytaman, любой vaqt skuter shuni. 4000 сомон bilan baykerskiy mana. 40 ming сомон ekan savdo bo'ladi. Hamma chizasi. 4000 сомон, 40 ming сомон arzon bo'ladi. Чанд куба ошнои? 800 куба. Хуб дӯстони азиз, вагонам сар мекунем. Вагонам мана великои фурӯши ай. Мо оҳанин ба фикрам ино? Чанд пули? 500 сомони барака шудагӣ будааст ино уже савдо шудагӣ. Куҷо мерасад? Душанбе. Душанбе мерафтааст. Ино фурӯши ино? Чанд пули? Ҳадина 405. Ин 450 сомон, ин 550 сомон. Метраш алюмин, скоросташ автомат, размераш 20. Ин 450 сомон, размераш 16. Хаса ина 380 сомони, размери он 16 раскарни хат мешавад скоросташ. Метраш алюмин, алюмин, размераш 26, скоросташ автомат. Нархаш 1100 сомон. Ин мори нав. Нархаш 1500 сомон. Дискови модели нав, размераш 26, скоросташ автомат, аманзатораш ҳаст. 1300 сомон. Размери инам 26, баллонҳои бонтрагер, росаш, вилкош алюмин. Модели нав дискови. Ин чанд пул? Ин 1700 сомон, тормоза жидкостный. Ин мошинбои равғанӣ, мошинбои кор мекунад. Размераш 26, нархаш 1600 сомон. Рақамҳои телефон 92 781 07 10. Размераш 27,5 мин. Инаша размераш 27,5 будааст. Нархаш 1650 сомон. Ина ҳама чиз комплект. Метраш алюмин, скоросташ автомат, нӯтаи, дискови модели нав на. Инаш 1500 сомон. Инаш 1500 сомон. Размераш 27,5, автомат, ҳаманзата модели нав на. Асли ин 550 сомонӣ метраш оҳани, скоросташ ҳафтаи. Ҳафт скорость аманзат раша. Не, ту? Вай 900 сомон. 900 сомон. Ин детский чанд буд? 350 сомон. Барои духтарако чи? Не, инам 350 сомон. Не, ту? Чанд пул ино? Яқтор ҳамаш 750 сомонӣ. Ҳамаш алюминий ино? Ҳамаш алюмин. Ҳамаш скоросташ автомат, ҳамаш аманзатраш ҳаст. Оптовика бошанд, телефон кунанд, бо арзон кунем метавонед. Доставка то даромади Душанбе бепул. Истифодакунӣ бо доминхи районҳо бо бепул. Инаш 500 сомон. Размераш 6, 7 скоросташ ҳаст. Инаш 850 сомон, метраш алюмин, скоросташ автомат. Инаш 390 сомон. Камчи расклад. Гам нест. Мана маъқул боша ка занг задан гиртам. Я ту не? Ин кӯна будааст. Контейнер 53 тарафи мошинбозор меомдан мегиртам. О, шашлики сих кабоб тахтача будааст. Инҷо тахтача кушода шуни? Даромади мошинбозор ки ҳаминҷо мебитам.